ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар Навобод қарор дорем, канечкаи маршруткаи 47. аз ин тараф роҳ рост ба сӯи Балх мешавад. инҷо канечкаи 47 дӯстони азиз. ва хонаи имрӯзамон тамошобинони гиромӣ дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёр гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 4 ошона иборат аст. хонаи имрӯзамон дар 4 ошона ҷойгир мебошад. як хонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат аст. дӯстони азиз, навбормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар инҷо ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳоҷатхона ва ҳаммом, ва дар он ҷо бошад ошхона ва балкон. инҷо коридор. дӯстони азиз, ворид мешавем ба якум ҳуҷра. якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дар Навобод ҷойгир аст. мактаби 66 ва маркази савдо дар наздикии хона. худи бино бошад дӯстони азиз, дар назди канечкаи маршруткаи 47 ҷойгир аст. на он қадар дур аз бозори Балх. чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад, медарону зиндагӣ мекунед. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. инҷо ҳоҷатхона ва ҳаммом. хона бо барқ ва об таъмин аст, термикс ҳам ҳаст. инҷо дӯстони азиз, як ҳуҷраи дигар. ва ин бошад ошхона ва балкон. нархи хона бошад $25,000. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва ба ҳамин навбор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. تا بازدید و رای کار خدا نگهدار.